салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. имрӯзу пагоҳ бозиҳои хеле ҷолибе дар топ 5 чемпионати Аврупо сурат мегирад. Барои пешгӯӣ дуруст шумо метавонед бо коэффициентҳои баланд пули калон кор кунед. Барои ин дар телеграм-канале ки ман дар комментария закрепит кардаам даромада силкаи он ҷо гузоштаи маро пахш кунед ва бо промокоди 1x Firdavs регистратсия карда бозиҳоро пешгӯӣ намоед. вақте шумо бо промокоди мо регистратсия карда пардохт мекунед, дар аввалин пардохт имкони 8000 сомонӣ кор карданро доред. барселона дар ла лига мисли Арнолд Шварценеггер аст, вале дар лигаи чемпионҳо ранги мистер Бин бозӣ мекунад. бозии аввалини гурӯҳи онҳо муқобили дастаи Монакои Фаронса буд. гуфтем бо ин сурате ки онҳо пеш мераванд, ҳатман Монакоро пора мекунанд, аммо баръакс шуд. дастаи Александр Головин дар ин дидор ба задани 2 гол даст ёфтанд ва аз шогирдони Ханси Дитер Флик фақат ба Ламин Ямал муяссар гардид ки голи ягонаи Барселонаро ба ҳадаф расонад. хулос Барселона аввалин бозии худро бо шикаст паси сар кард, аммо ин ҳоло охири кино нест. ҳоло ба қавле сар бошад, тоқи бисёр аст. ҳамлагари дастаи Барселона Ламин Ямал соли ҷорӣ ба яке аз маъруфтарин футболбозони ҷаҳон табдил ёфт. шаби гузашта боз муаллиф як рекорди дигар дар синни ҷавонӣ гардид. Ямал аз ҳайати асосии Барселона дар бозии даври якуми Лигаи Чемпионҳо бо Монако ба майдон баромад ва ин 11-умин бозии дар ин мусобиқа барояш маҳсуб меёфт. ҳамин тариқ Ямал дар қатори ҷавонтарин футболбозон ҷойгир шуд ки ба синни 18 нарасида миқдори зиёди бозиро анҷом додааст. Ямал аз Ҷуд Беллингем, Уоррен Заир ва Тилеманс ки дар ин синну сол 10 бозӣ анҷом доданд пеш гузашт. ҳамчунин дар ин дидор Ямал ба задани голи аввалини худ даст ёфт ки ин нишондод низ барои ҷавонтарин бозингари Барса рекорди дигар маҳсуб мешавад. Ямалро коршиносон яке аз пайравони асосии Месси дар Барселона медонанд, аммо як чизро фаромӯш накунед ки чунин Мессиҳо дар Барса хеле зиёд буданд. аввалин зарбаи сахте ки ба дастаи ПСЖ баъди рафтани ситораҳояш расид, ин ба фурӯш нарафтани пироҳанҳои даста аст. расонаҳои хабарӣ иттилоъ доданд ки дигар дастаи парижӣ таваҷҷӯҳи медиа ва васоити ахбори оммаро ба худ ҷалб карда наметавонад ва рафти фурӯши пироҳанҳои бозингарон баъди рафтани Месси, Неймар ва Мбаппе дарҳол ба замин афтод. фурӯши пироҳанҳо ва ашёҳои хоси даста дар чанд моҳи охир ба таври ҳангомавӣ 50% кам шуд. дар ин баробар гуфта мешавад ки на танҳо ПСЖ, балки худи чемпионати Фаронса ё худ Лигаи 1 аз ин чиз таъсири бад диданд. ПСЖ мавсими гузашта якбора 2 ситораи асосӣ Месси ва Неймарро аз даст доданд ва ин тобистон бо ситораи дигарашон Килиан Мбаппе хайрбод гуфтанд. ҳоло акнун дастаи парижӣ дар кадом мавқеу дар он ҷо кӣ бозӣ мекунад, қасам мехӯрам ягон тадна медонед. тарбиятдидаи дастаи Арсенал Эммануэл Томасро барои тиҷорати маводи сахттаъсири марихуана ба зиндон бурданд. гап сари ин аст ки футболбози мазкур ки ҳоло дар дастаи Гринок Мортони Шотландия бозӣ мекунад, ҳангоми сафар ба Бангкок аз ҷуздонаш маводи сахттаъсири марихуана пайдо шуд ки арзиши он ба 600 000 фунт стерлинг баробар буд. гуфта мешавад ки футболбоз ин миқдори маводи нашадорро ба хотири тиҷорат ба Бангкок бурд ки дар ниҳоят ба даст афтод. акнун нисбати футболбоз дар суд чӣ хулоса мебароранд, пагоҳ маълум хоҳад шуд. аслан аз рӯи қонунгузорӣ ҳам Бангкок ва ҳам Шотландия ӯро аз 5 то 10 соли зиндон таҳдид мекунад.